салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. умедворам хуш ҳастед, сеҳат саломат ҳастед дар ин моҳи бузурги шарифи рамазон ва умедворам ки ҳамагон рӯза доштаед. ва ба шумо гуфтаниям ки имрӯз ман дар бораи шаби қадр баромад мекунам, чунки зиёд инсонҳо ба ман савол медиҳанд ки чаро фақат шумо дар бораи қонун ва ҳуҷҷатгузорӣ дар видеоҳои худ масалан ба саволҳо ҷавоб медиҳед, пешниҳод мекунед, аммо мо яъне ки тасаввурот дорем ки шумо ҳаҷ рафтед омадед, аллакай яъне дарк мекунем ки аз дин ҳам, аз таърихи дин ҳам, аз гузаштагони дин ҳам каме ҳам мумкин бохабар бошед. ва ба ман саволҳои динӣ зиёд медиҳанд, чунки ман ҳаҷ рафтам, баъди ин саволҳо зиёд шуданд ва ман инкор намекунам. Ман олими дин нестам, аммо ман аз хурдӣ омӯхтаам, таърихи динро омӯхтаам, хондаам ва то ҳозир давом дода истодаам. доимо меомӯзам, мехонам, чунки ман мусалмон ҳастам. ин вазифаи ҳар як мусалмон аст. дар ин дунё ғайри рӯзанамоз, ғайри ҳаҷ рафтан дигар чизе ба мо фоида намемонад. мо ҳама чизро бо ин дунё тарк карда ба он дунё меравем. барои ҳамин бояд ки мо фақат дар фикри оянда бошем, чунки ҳар як мусулмон барои вай намоз хондан, рӯза гирифтан, ҳаҷ рафтан фарз аст. ин дар 5 рукни ислом медарояд, ҳамагон инро медонем. ва саволҳо оиди шаби қадр шуд. ман ҳама корро як тараф мондам барои нафароне ки оиди ин шаби қадр ба ман саволҳо додан ва пурсидан, яъне тасаввурот надоранд. ман мефаҳмонам. видеоро аз аввал то охир бо диққат гӯш кунед ки шаби қадр чӣ гуна шаб аст ва дар ин шаб чӣ маън аст. барои ҳамин ба шумо ман сода ба забони тоҷикӣ мефаҳмонам. яъне ки имсол шаби қадр апрели 2022 аз 27 апрел то 28 апрел саҳар идома меёбад ва ғайри ин шаби қадр аз 10 рӯзи охири рамазон иборат аст. инро аллоҳи бузург гуфтааст, фақат аллоҳ медонад кадом рӯзаш аст. мо бандаҳо инро намедонем. яъне 21, 23, 25, 27, 29 рӯзи рамазон ин шаби қадр ҳисоб мехӯрад. кадом шаб аст мо инро аниқ намедонем, аммо ҳар сол дар моҳи шарифи бузурги рамазон 27 амн рӯзи рӯзаро шабаш шаби қадрро тамоми мусулмонҳои рӯи дунё яъне ки мешинанд аз бегоҳ то саҳари бомдод, яъне зикри худованд мекунанд, қуръонхонӣ мекунанд, намозхонӣ мекунанд, дар масҷидҳо, дар хонаҳо мешинанд, бо хешу табор шаби қадрро мегузаронанд. ба шумо гуфтаниям ки шаби қадр чист. дар шаби қадр яъне ки ҳазрати ҷабраил алайҳиссалом қуръони муқаддасро, қуръони бузургро пешниҳод карданд ба пайғамбари азизи мо муҳаммад саллаллоҳу алайҳи оли васалам ва 5 ояти бузургро низ пешниҳод карданд ба пайғамбари азизамон. ва инро бояд мо ҳамагон бидонем. нафароне ки масалан тасаввурот надоред, бидонед ва видеоро аз аввал то охир гӯш кунед, мефаҳмед. ва мухтасар ман мефаҳмонам. ғайри ин шаби бузург, яъне ки ба забони арабӣ қадр мегӯянд, ин номи шаби қадр ба забони арабӣ аст қадр. барои ҳамин ин бузургтарин шаб аст. барои чӣ? барои он ки агар бандаҳо мусалмонҳо дар ин шаб аз бегоҳӣ то бомдод намоз хонанд, қуръон хонанд, зикри худованд кунанд, ҳамин як шаб баробар ба 83 сол аст. шумо ана бинед бузургии ин шабро. шумо ки як шаб то саҳар 6 намоз хонед, зикри худованд кунед, қуръон хонед, ба 83 сол баробар аст. барои ҳамин ин шаби бузургро аз даст надиҳед. бузургии ин шаб дар анамин аст. ғайри ин гуфтаниям ки боз барои чӣ ин шаб бузург аст. дар шаби қадр тамоми малоикаҳо аз осмон ба замин фурӯ меоянд. ҳамон шаб тамоми малоикаҳо дар рӯи заминанд. ба хонадони ҳар як мусалмон даромада мебинанд ки мусалмон ба чӣ кор машғул аст. вақте ки мусалмоне ки қуръон мехонад, намоз мехонад, зикри худованд дорад, ҳар як малоика, ҳар як ҳамон фарди мусалмонро яъне ки ба худованд мерасонад. бо ному насабаш ки ин дар ин шаб намоз хонда истодааст, яъне қуръон хонда истодааст, яъне зикри худованд дорад. ғайри ин нафароне ҳастанд ки дар ин шаби қадр тасаввурот надоранд, мусиқӣ мемонанд,
гуфтугӯ мекунанд, вақт хушӣ мекунанд. рӯза гирифтаанд, намозро хондаанд, баъди хуфтан мешинанд, мусиқӣ гӯш мекунанд, интернет медароянд, гӯш мекунанд чизҳои бемаъниро. ҳаминро низ малоикаҳо ба худои бузург мерасонанд. фалон бандаат ба номунасабат дар шаби қадр баъди намози хуфтан, яъне намоз нахонд, қуръон нахонд, зикри худованд накард, ҳамаи ин мерасад. барои ҳамин эҳтиёт бояд шуд, қоидаҳои исломро риоя кард. вақте намоз мехонем, рӯза мегирем, шаби қадрро низ бояд мо то саҳар бишинем. худованди бузург гуфтааст дар ин шаб тамоми малоикаҳо дар рӯи замин ҳастанд, яъне онҳо мебинанд, мешунаванд мо чӣ кор дорем ва мерасонанд. ғайри ин боз мегӯям ки дар ин шаби қадр бояд хабаркашӣ набошад. ба воситаи телефони ба воситаи дигар ба якдигар гапи қабеҳ, хабаркашӣ, ғайбат умуман ман аст. умуман дар ин шаб ман аст. ҷанҷол бо касе кардан дар ин шаб ман аст. баъзе мусалмонҳо худ мусалмон мегӯянд, аммо номусалмон ҳастанд, яъне ки дар вақти рӯза рӯзахӯр ҳастанд ва ҳатто нӯшокиҳои спиртӣ ҳам менӯшанд. дар ин шаби қадр агар нӯшад, беҳуш бошад, бадмаст бошад, ин азимтарин гуноҳро содир мекунад. ин ман аст ки дар шаби қадр ҳамон майнӯш ҳатто майнӯшад. дар оилаи касе чунин афрод бошад, бояд ҳамон шаб ӯ дар он хона набошад. чунки чанд нафаре ки дар он хона намоз мехонанд, қуръон мехонанд, вай нӯшидагӣ дар ҳамон ҷо нишастагӣ бошад, малоикаҳо намедароянд. малоикаҳо дар кадом хона намедароянд? дар ҳамон хонае ки саг бошад, дар ҳамон хонае ки суратҳо дар танаи девор бошанд, дар ҳамон хонае ки масалан майнӯш, бадҳуш, беҳуш нишаста бошад, мусиқии баланд бошад. масалан мемонанд ки телевизор баланд тамошо мекунанд, гӯш мекунанд филм ё ки ягон мусиқӣ гӯш мекунанд. малоикаҳо дар он хона намедароянд. яъне дар он хона ҷанҷол бошад, дар он хона низ малоикаҳо намедароянд. зиёд аст ки бо кадом сабабҳо малоикаҳо намедароянд ва дар он шаб чунин корҳо ман аст. яъне ки ин шаби бузургро бояд фақат намоз хонем, қуръон хонем, зикри худованд кунем. албатта дар байни хонданҳо танаффус мешавад, 5-10 дақиқа нӯшидан ё хӯрдан, дасту панҷа шушдан, торат кардан. аммо ғайри ин бояд то саҳар бомдод фақат намоз, фақат қуръонхонӣ, зикри худованд. ғайри инҳо дигар чиз умуман мумкин нест. умуман қатъиян, яъне ки манъ карда шудааст. барои ҳамин мо мусалмонҳои рӯи дунё нафароне ки намефаҳманд, намедонанд, бояд ки бифаҳмонем. ба фарзандони хурдсоли худ, ба набераҳо, ба хешу таборе ки тасаввурот надоранд, бояд ки бифаҳмонем. агар тасаввурот надоранд, ҳамин видеои манро пешниҳод кунед ва бузургии ин шаби қадрро бидонанд. ин савоб ҳам ба ман мерасад, ҳам ба шумо мерасад. чунки ин гуфтаҳое ки ман мегӯям, аз худ намегӯям. ин гуфтаҳоро аз ҳадисҳо, аз фармонҳое ки худованд ба воситаи пайғамбари азиз муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам ба мо бандаҳо расонидааст, аз рӯи инҳо ман мегӯям. аз рӯи гуфтаҳои олимон мегӯям. хондаам, мутолиа кардам ва ба шумо мерасонам. нафаре ки чизи фоиданок ба касе мерасонад, яъне вай нафари дигар аз он фоида мебинад, савоби калон мегирад. барои ҳамин дӯстон, аз ин шаби бузург, яъне ки бебаҳра намонед. ин шаби бузург аз 27 апрел 2022 то саҳари 28 апрел 2022 аст. метавонед як рӯз, 2 рӯз пеш, яъне ки истироҳат кунед ва ин шаб то саҳар нишинед, намоз хонед, қуръон хонед, зикри худованд кунед, хоб накунед. хоб накунед. савоби беҳтараш ин ки хоб накунед. ва ғайри ин гуфтаниам ки нафароне ки саволҳо бошад оиди ин дар поёни видео дар комментария нависед. аз даст омадаро ба шумо, ба саволи шумо ҷавоб медиҳам. ман олими дин нестам, аммо кӯшиш мекунам мутолиа карда аз гуфтаи олимҳои барҷаста гирифта ба шумо пешниҳод мекунам. фақат вақте ба ман саволҳо додан ва бо ман ҳатто баъзеҳо баҳс кардан, барои ҳамин ман ҳамин видеоро ба шумо пешниҳод дорам. ва ғайри ин дар ин шаби қадр, яъне шаби бахшиши гуноҳҳо аст. вақте шумо то саҳар мешинед, қуръон мехонед, намоз мехонед, зикр мекунед, дар болои ҷойнамоз оби дида мекунед, аз Аллоҳи бузург мепурсед гуноҳҳои шуморо афв кунад. худованд бахшоянда ва меҳрубон аст.
гуноҳҳои шуморо аф мекунад. ин мо бандаҳо ҳастем, кина дар дил мегирем, ба як гапи пасту баланд ба якдигар қаҳр мекунем ва баъдан пушаймон ҳам мешавем, аммо пушаймонӣ суде надорад. барои ҳамин бояд ки мо кина нагирем мусалмонҳо. бояд ки мо тамоман, яъне ки чизе ки дар байни инсон мегузарад онро фаромӯш кунем. албатта зиндагӣ бепастӣ баландӣ намешавад, аммо тезтар фаромӯш кардан лозим. кори бадро, гапи бадро, гуфтаи бадро фаромӯш кардан лозим. кина гирифтан лозим нест. якдигарро бахшидан лозим. дар ин моҳи бузург, дар ин шаби қадри бузург албатта гунаҳҳо бахшида мешавад. кӯшиш кунед гуноҳи яксолаи худро дар ин шаби бузург нишаста, яъне ки даст ба дуо бардоред, зора тавалло кунед, то ки гуноҳи шумо бахшида шавад. ҳамагон мо гунаҳкорем, ғайри худованд ҳамагон хатокорем, гунаҳгорем, аммо мо бандаҳо баъзеҳо худро бегуноҳ мешуморанд. ин хатои маҳз аст. ин хатои маҳз аст. барои ҳамин ин шаби бузургро аз даст надиҳед. ба дигарон фиристонед, ба дигарон расонед, ба дигарон падилица кунед ин видеоро ва ба фарзандони хурдсоли худ оиди ин шаби бузург фаҳмонед, то ки онҳо ҳамин хел ба наслҳои оянда фаҳмонанд ва кори шуморо идома диҳанд. дар амони худованд бошед. бо мо бошед.